сомонаам ин пулаки чизе метавонад ай инстаграм сар кунад, ай фейсбук сар кунад ё бепуле мода пеш одамо ма бори дорам ки барои як стакан ҳам фурӯхтан хеле азоб мекашидам. Пеш аз зеҳни сунӣ моро танбал кардаги дар назари ман ин телефонҳои мобиле. Ҳозир зеҳни сунӣ бо оянда намедонам чӣ мешавад. Бизнес-среда. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва ин силсила сеюми подкасти Бизнес-среда аст. меҳмонони мо соҳибкороне ҳастанд ки омодан аз таҷрибаи худ ба шумо нақл кунанд. мо ин силсиларо бо дастгирии барномаи машварат барои тиҷорати хурди Бонки Аврупои таҷдид ва рушд менависем. имрӯз мо дар бораи шаклгирии рақамӣ, тиҷорат ва тамоилҳои наве ки метавонад барои тиҷорати тоҷик мувофиқ бошанд суҳбат мекунем. дар меҳмонии мо Беҳрӯз Ниёзов мутахассиси автоматикунонии тиҷорат ва рушди CRM ҳастанд. Беҳрӯзҷон, хуш омадед мегӯем. бори дигар пеш аз оғози суҳбати имрӯзаамон дар бораи трендҳои нави рақамикунонӣ барои тиҷорат яъне ки оғоз кунем, биёед бо забони содда фаҳмонем ки рақамисозии тиҷорати худаш чӣ аст. аввалан ҳаматон ва салому алайкум. Ташаккури зиёд барои даъвати шумо, барои ёртиҷӣ ва хусусан барои Банки Аврупоӣ барои ин чиза ташкил кардан. Рақамисозӣ ба забони оддӣ содда маъно дорад ки ҳозира асри навбат телефонҳои мобилӣ, компютер, интернет, зеҳни сунъӣ, то есть искусствени интеллект ба забони ҳозирақатӣ ё ҳамаш рақамисозӣ мешавад. яъне кӯтоҳ карда гуфта метавонем ки тамоме ки мо дафтар қати кор мекардем, ахборое ки мегирифтем ба дафтар, ҳозир ба телефон, ба компютер гирифта метавонем. ҳамин чиз ба забони содда рақамисозӣ. бисёре аз соҳибкорони навкор боварӣ доранд ки моҳияти асосии рақамисозӣ танҳо дар мавҷудияти сомонаи ширкат аст. ин албатта як нуқтаи муҳим аст, аммо чизи асосӣ нест. аммо ба ғайр дар интернет фаъол будан дар раванди шаклгирии рақами тиҷоратӣ боз чӣ муҳим аст умуман Беҳрӯз? инҷа да бисёр тиҷоратчиҳо қати мумкин камтар розӣ намешам аз сабабе ки сомона даштан, яъне пеш аз ин аввал дигар чизо бояд дошта бошад. Масалан, назорати тиҷорати худаш. яъне ки дар ҷои аввал асос сомонаи худ нест. ин шумо як мағоза мекушоед, сомона сразу кушода наметавонед. яъне аввал як назорат кардан дар кор ҳеҷ набошад. дар компютери мисоли оддӣ қати дар компютер чӣ дорад дар мағозаш, чӣ нест, иёра аввал дар компютер ворид кардан дар кор. баъд ки оста сомона ба гузашта метавонад. Сомонаам ин пулаки чизе метавонад ай инстаграм сар кунад, ай фейсбук сар кунад ё бепуле мода сомона баъд тара гузашта метавонад. дар тиҷорат яъне ки гуфтанияд астед ки баъд аз оне ки кор ки шурӯъ шуд рафтан сомонаи расмӣ бояд бошад. аввал назорат ки хушрӯ кард, баъд сомона ба гузашта метавонад. чӣ тавр бояд ба шаклгирии тиҷорат, яъне ки тиҷорати рақамӣ омода шуд умуман? ин масъалаи оддие компютер қати, телефон қати, ҳар чизе ки компютер метавонад ҳозир набояд ҳамаро одам кунад. Одам вақти худашро дар дигар чиз ҷудо кунад. яъне кори худро сабук кардан тариқи мас бо компютер бо дар ин раванд ба чӣ беш аз ҳама аҳамият додан зарур аст? барои ин чиз масалан мисол оварда метавонам. пеш ин ҳамин тоҷикистони мода савдо ки мекард, дар дафтарашон менавистад, боз рӯйхати мерафт ин қарздоро рӯйхати дорад чанд сум вай худо нишон натиҳад. агар ки биёяд қарзаша фаҳмиданӣ бошад, ӯро вақт ҷудо мекард. ҳозир имина рақамисозӣ ҳамин чиза мода осон кардагия ки мебиёяд, номи ҳамон одама дар компютераш мебинад, дар муддати кӯтоҳ қарзи одама дида метавонад. ба ҳамин тавр истифода бурда метавонад. шумо аз 1 миллион паҳлӯи кори якеашро ин лазо фаҳмодед ки кор осон шуд. дар ҳақиқат вай дафтар гум шуда метавонад, дафтар наметавонад нобуд шуда метавонад, ки тар шуда метавонад. ин мисол барои автоматизатсия бизнес. барои бизнесро пеш бурдан масалан инстаграм пеш одамо ма боварӣ дорам ки барои як стакан ҳам фурӯхтан хеле азоб мекашиданд. ҳозир бошад дар инстаграм ҳамира
нашр мекунанд. аз хонаи худ метавонад аллакай савдо кунад. Айнан ҳамин хеле бале. Беруҷон мегуфтед ба кор гирифтани мутахассисон ё ба ихтиёри аутсорс гузоштан ин саволи муҳим дар назди ҳар як нафар аст ки тасмими автоматикунониро бо истифода аз абзорҳои рақамӣ гирифтааст меистад. Шумо чӣ пешниҳод мекунед? Барои нав сармекардагиҳо ман мехостам гуфтан ки аутсорсам хубай зурай бо коргари худшам доштан хеле хубай. Айнан тавсияи ман ҳамин аст ки агар ки таҷриба надошта бошанд аутсорс батиҳанд. Аутсорса хубиш ҳамин ки аллакай ваё таҷрибаи калон доранд. Барои ҳамин тиҷорате ки нав мекушоем дар вай аутсорс ба супоридан хубтар аст. яъне ки аз аввал ҷамъ карда омӯзонидан ёд додану кора раванда ёд додан душвортар дар аввал. Агар иҷозат тен масалан мисол метиҳам барои шунавандагон ман тиҷорат кушоданем ё як кас тиҷорат кушодане бо ҳамин стакан фурӯхтане чизе фурӯхтания 10,000 сомон доранд мисол кардаем. Абиғази боре ки доранд барои бизнесашона сар кардан 10,000 сомон доранд. Пуле ки дар дастшон дорад шояд нодуруст сарф кунанд. Яъне нодуруст ҷойё ба сарф кунанд. Мисол мумкин ҳамин стакана мизоҷоне ки бисёр таваҷҷӯҳ доштагӣ ресторано кафео лекин нав бизнес сар мекардагиҳо метавонанд ҳамин стакана дар дигар ҷо реклама кунанд. аутсорс хубиш ҳамие ки ваё медонанд ки ҳамин стакана бо кадом тарз бо кадом ра именно ресторану кафе ба ҳамира пешниҳод кунанд ва таблиғ кунанд ки мо аз ҳамин истифода барем. Бале аутсорс ҳамин масъалада хуб аст. аутсорс гуфтед ин хуб аст дар оғози тиҷорат. Дар кадом маврид мутахассиси худро доштан беҳтар аст? Агар ки таҷрибаро ҷамъ кардем мо фаҳмидем ки аутсорс вақте ки аз бизнесмен пул мегирад дар инҷа фоидаи худшам нигоҳ мекунад чанд сум бояд кор кардан арза кунад. Яъне ки вақте ки бизнесмен ёки тиҷоратчӣ як стакана барои реклама кардан 5 сомон расход кунад бо аутсорс вақте ки коргари худаш дошта бошад баъде ки таҷрибааш пайдо шуд таҷрибае ки аутсорс кардагиро дида шумо метавонед ки чӣ коргар лозим аст худтон бо ҷамъ мекунед мебинед ки 5 сомоне ки аутсорс ба додагӣ вақти муайян гузаштан мефаҳмад ки ҳамин раҳҳоро ман худам истифода барам бо коргарои худам ва сарфи ҳамин стакан 3.5 сомон мешавад. خب در اینجا 1.5 سوم علاقه با بودجه در اومد. مثال اجرا کومو با رقم سازوکنی جمع میکنیم برنامه دارین در کامپیوتر شما نشون میدهد که یک استکان شما میفروشین 5 سوم با دستگیری اوتسورس با دستگیری اوتسورس لیکن شما فایده دیدن خواهید اگر وقتی که کارگرای شما جمع شد فایده زیادتر میبینه میفهمین که کجا با همین استکانا رکلام شده است بسیارتر و بعد همین کارگری که شما уже از بجای اوتسورس همین تجربه قطعی میگرفته کارگر خودش صرف میکنه همین جوابا و میفهمین که همین کارگر فقط اویلیگی که فایده‌تون کمتر قسمتش میگیره لیکن در هر پاولوی کاری شما درآمد مییابید. برای همین کارگر خود رو داشتن خوب است. بله بله. اوتسورس هم مثلا کارگر دارد ایخگیره. اوتسورس هم ایخگیره چند کارگر دارد که کارها رو بمیبرن. چیزی باید که همین یکی از کارگرها رو تون ایوایونه همین نمودی کارگرها در کارخانه شما باشه. وقتی که کارخانه‌تون کلان شده است یعنی که شما با اوتسورس در کار نمیشه. یعنی که توصیه شما در اول با اوتسورس کار کردن ممکن است و بعداً کارگر خود رو داشته مس پیشروی و دانستن و ملکه اوتسورس رو باید کارگر خودتون آموزد و تیار باشد متخصص تیار باشد در این سال. من تمامی تجارتچیایی که نو سر میکنند توصیه خودم همین است که اگر نخواهند که از یکم قدمشون صرفی را زیاد کنند اگر نخواهند اوتسورس قطعی کار کنند ها بسیارتر کمتر سوم مبلغ صرف میکنند بله این طوری لیکن از اینجا ریسک کمتر است ریسکی که بسیار صرف کردن کمتر است برای که اوتسورس یک بار دیگه میگم تجربه کلان داره وقتی که همین تجارتچیامو فهمن که اوتسورس چه استفاده برده است کارگر جمع کرده با کارش کلانتر کنند بعد همین که فهمیدن ای اوتسورس چی لازم است میتونن کارگر خودشون بگیرن و اوتسورس با دیگر هدفات برای پیشروی کارشون. اگر شما یک شرکتی خرد می‌داشتید اول چی رو رقمی می‌کردید؟ اگر این وابسته است چی شرکت دارم این وابسته است چی شرکت هست شرکتایی که سودا میکنن
борд мефурӯшанд. Ҳастаи ширкатҳое ки хизматрасонӣ мекунанд. Ҳастаи ширкатҳое ки хоҳарои мо ҳастанд ки дар салонҳо кор мекунанд. Лекин ҳамашон ба саршавии ин назорати бизнесашон аст. Назорати пулишон. Ай ки омадестай? Куҷо рафтестай? чанд қаш куҷо расход яъне ки сарф шудааст. дар ҳамин павло ине ки рақамӣ кардан. Бале, телефони мобилии мара кушоед. Дида метонен ки ҳамин рӯз ай куҷо пул омад, ба куҷо расход яъне ки сарф кардам. ин мада чӣ фоида метиҳад? Охири моҳ ба ман дида метонам ки чанд сум ман аренда ба расход кардам. Чанд сум андоз споридам. Чанд сум маблағи коргаро барои моҳи дигари ман омодагӣ мебинед. Медонам ки чанд сум бояд пул тайёр кунам. Ин ба ман як қувват метиҳад ки барои пули зиёдтар кор кардан. То ин ки барои моҳи оянда тайёр боше, то ин ки бо тиҷорат мушкилӣ нашавад. Айнан ҳамин хел, яъне назорати тиҷорат ин барои ҳар як шахсе ки нав тиҷоратша кушодааст дар кор аст. Беруҷон мегуфтед барои рақамикунонӣ масалан кори шӯъбаи фурӯшӣ чӣ гуна қарорҳои тайёриро истифода бурдан мумкин аст? Мисоли оддӣ ин Excel аст. ҳамин осон барнома Excel аст. Бепул аст. ба фикри ман ҳозир бисёр тиҷоратчиҳое ки нав корашонро сар кардаастанд, нав ба рақамикунонӣ гузаштаастанд, хатман Excel истифода бурдаастанд. Барое ки аз таҷрибаи худам мегӯям ки 95% мизоҷои ман пеш аз барномаи дигар гузаштан хатман Excel истифода мебурданд. Баъди вай барномаи Yages ин барномае ки назорати тиҷорат аст. қадамои оянда Instagram, сомонаи интернет магазин ва дигар чизҳо ҳастанд. Маълумоти рақамӣ дар куҷо нигоҳ дошта мешавад? Дар сервери абрӣ ё ин ки дар сервери физикӣ дар офис? Мутаассифона дар Тоҷикистон аз таҷрибаи худам мегӯям ки мумкин ки 95% айнан мизоҷои ман дар сервери физикӣ нигоҳ мекунам. Мутаассифона. Лекин абри хубтар аст. Абри хубтар аст, барое ки давлати худамонро, давлати пешравии худмонро як тараф агар монда фикр кунем, мардуми Аврупоӣ, мардумои Америка, мардумои Жапон аллакай дар абри истифода мебаранд. На танҳо истифода мебаранд, аз ин пул кор мекунанд. Бале. Чӣ хел пул кор мекунанд? Масалан, маълумоти дар абри истифода бурдан шумо истифода мебаред, бо ягон дӯсти рафиқи шумо ба аз ҳамон абри ҷо метиҳед. Ман дар ҷо холитара истифода бурда метонем. Фалон қадар маблағ метиҳад. Таҷрибае, бале. Шумо мегӯед ки ҳамин қадар маблағ мада ҷудо кун, мебинед ки худам ба сабуктар ғалтид ҳамин абри гирифтанам. Тақсимоти сарфро тақсим кардан худаш ба фоида ба шумо. Худаш фоида. На то пул кор кардан. Нои зарарам тақсим кардан ин фоида мешавад барои ҳар як бизнесмен. Тарафҳои мусбӣ ва манфии вариантҳои якум ва дуюм қадамҳоянд. Тарафҳои мусбии абри шумо 24 соат 7 рӯз 365 рӯз дар дасти худтон дар хостагӣ вақт соат дар куҷоед сарфи назар дар кадом кунҷи ҷаҳон бошед истифода бурда метавонед. Абри ин мусбии калон аст. Манфиш ҳамин аст ки абрира ҳар моҳ шумо пул меспоред. Пули майдатар назар ба серверҳое ки физикӣ истифода мебаред. Вале то охири умратон ҳамон абрира истифода мебарем, пул меспорем. Ин маблағ аст. Аку тарафҳои хубии физикӣ. Якумаш сервер дасти худтон да меистад. Аз беғарзи худатон, яъне ҳарчанде ки логин пароли шуморо донанам, шумо метавонед кушта монед, истифода набаред чӣ кар. Лекин информатсияе ки ҳамуҷа даста дар дасти худтон аст. Бале. Манфиш ҳамин аст ки вобастаи интернет мебошед. Ҳамон сервер ба ҳама вақт интернет бояд бошад. Абри якчанд интернет унҷа ба пайваст мешавад. Мизоҷон намедонанд, хабар надоранд ин чиз. Мумкин ки ҳар як абри, масалан Яндекс тақрибан 90 линияи интернет дорад. Яъне якташ агар вайрон шавад, 89 таи дигар кор мекунад. Бале. Ҳар як офиси мода яктаги линия интернет гузарондагӣ. Бале. Кор накард нест тамом сервис кор. Бо манфиш ҳамин ки саршавии харидтон ба камтар сарф мекунед пул. Камтар. Но мусбиш ҳамин ки як бор сарф карде, дигар пул вай ба сарф намекунед. Бале.
беруҷон биёед акнун дар бораи трендҳое ки наве ки аллакай вуҷуд доранд вале то ҳол дар тиҷорати тоҷик нарасиданд суҳбат кунем. мутаассифона охирон 5-6 сол дар ҷаҳон ин тренд хеле маъруф аст, лекин дар Тоҷикистон ҳоли нав сар шудааст. Нав сар шуда. Ҳарчанд ки Осиёи Миёна дар дигар давлатош ба ин тренд хеле пеш рафт. Ин зеҳни сунъӣ, искусствени интеллект. муқаддам гузошта истодаем имрӯз майда дар ин. лекин оста рафтастем. мо бояд ҳамира ба фикри ма сураташ зиёдтар тези бад кунем, барои ки хеле тарафҳои мусбиби калон дорад. яъне ки мо лаҳзае ки кам дертар ки рафтан гирем аз тренд баромадан мегирем аллакай. ҳама ин трендро ҷобаҷо гузоштану дар пеш саф будан камтар душвортар. мисол дар Америка хато накунам, сатҳи чорум буромад. зеҳни сунъира сатҳи чорумаш, яъне ин чӣ маъно дорад? Сатҳи 6 маъно дорад ки шумо робот қати гап зада метавонед, робот кори шуморо карда метавонад. Сатҳи яъне 100%. На танҳо даста бардоштани хеле кори шуморо кинош аст, хато накунам хеле Уилл Смит истифода бозӣ карда. ҳамуҷада сатҳи 6-умш истифода мебарад ҳамуҷада. ҳозир дар Америка сатҳи 4. яъне ки ҳозир чӣ маъно дорад? Шумо корхона медироед, коргар нест, машини кор кардаст, машини. Шумо пешаки предзаказ тайёр мекунед ва ҳамон машина ҳама чизашон шумо бо тайёр карда мемонад. Ягон одам нест онҷада. ман намедонам аку дар кадом сатҳ буд, ин сатҳи дуввум буд, сатҳи сеюм буд. Дар сомонаи иҷтимоӣ дида будам ки рови робот буд ва ӯ бошад робот хабар мехонд. ман дида будам, намедонам аку дар кадом сатҳ буд. мода умедворам ки ба муддати наздик мо пеш меравем. хеле умеди калон дорам, барои ки ман бисёр мутахассисона дидастам ки ҳамин айнан ҳамин тренд ба пешравӣ кардаистанд. лекин бо умед дорам ки дигар мардуми мо, ҳамватанони мо ҳамин тренд ба бо дастгирӣ як ҷоя дигари мо бо пештар меравад. телефонҳои мода алифка шлёг аст, Душанбе сити аст, донем QR код қати оплата мекунем. дар Қазоқистон, дар Қирғизистон аллакай зеҳни сунъӣ чӣ бо кадом тавр сар шуд, дасти худатонро сканер ба мемонед, ай дасти шумо пул минус мешавад. яъне ки пуле ки дар телефони шумо аст электронне, дар дасти шумо регистратсия кардаган. аллакай ҳозир ин тест кардаистанд. но тест ки сар шуд, ба фикри ман байни 1-2 сол ба сар мешавад ҳамин коро. ҳамин дастамон ай компютераш баланс минус шуд. бале, яъне ин чиз хеле пешравие. дигар на пул гирифтан лозим бо худ, на телефони мобили ҳам гирифтан бурдан. мобили телефонам дар кор, яке аз ёдтон буромад, дар дасти шумо ҳаста ҳамин мағоза дар омадӣ харид кардӣ, гуфтӣ панҷате. бале, айнан ҳамин хеле. имрӯз дар Тоҷикистон чӣ дар тренд аст? ба фикри ман ин SMM маркетинг тренд аст. SMM маркетинг, барои ки ҳар як кас меомӯзанд, кор мехонанд кунанд, лекин бо тавсияи ман абиғази ин трендам гузаранд, дигар ҷоҳош ба гузаранд. бо як бор дига мегӯм, ин зеҳни сунъӣ, ин робототехника ҳаста. модо курсҳое ки робототехника дарс метиҳанд, лекин вуҷуда 4-5 талаба мехонанд, лекин робототехника аст. ин низоми бехатарӣ аст. дигар трендҳои бисёр дорем мо, лекин мутаассифона бисёр ҷавонои мо зона комфорт ба шиштагиянд. зона комфорте ки ҳамин як чиза мардум хондаиста, фикр мекунанд ки ҳама чиз дар ҳамиҷа аст. лекин агар ки як дигар ҷаҳона интернет қате бо сомонаам бинанд, ба гуглам бинанд, дар ҳамуҷа кобан нависанд аз ҳама трендҳои пешравӣ дар дунё чӣ аст. ман боварӣ дорам ки аз ҳамин SMM маркетингам зиёдтар пул кор карда метавонад. ин 100%. дар бораи зеҳни сунъӣ ки бо шумо гап задем берӯз, худи шумо аллакай истифода мебаред зеҳни сунъиро дар ҳаётон? мо теста сар кардагем барномаи мода. хуб, кадом барнома аст? нақл кунед камтар, бо ман низ шавховар аст. корхонаи мода барномае ки мо барои тиҷорат асосан месозем. худо ба шукр якчанд давлатҳо моро даъват кардаган, рафта барномашонро мекунем. агар мумкин бинанд, корхонаи моро айнан Soft Group Тоҷикистонро дар Хитой фарёд кардаган, дар Дубай фарёд кардаган, Қазоқистон фарёд кардаган, Ӯзбекистон рафта корошона буд тамом карда супорида омадагӣ ва ҳамин барномаи мо барномаи тиҷоратӣ тайёр мекунем. ва ҳозир барномаи тиҷоратӣ мо чӣ дуровардастем? зеҳни сунъӣ ки
коргар ҳамон бороро фурӯш накунад, борхатро тайёр накунад, фақат овозаш қатӣ гӯяд ки мада ҳамин бора тайёр кун. вақте ки мағозаи мо дуромад, ҳамин пеши микрофон биёяд, гӯяд ки ноутбукро тайёр кун. барномаи мо байни ҳозираш ва дар тест. Ягер ноутбукро тайёр кун, ноутбуке ки ба ман бо кадом бале аз чӣ параметрои вобастагӣ дорад он ноутбук, ҳамонро ба ман тайёр карда те. Ана ҳаминҷа зеҳни сунъӣ уровнаш фарқ мекунад. мо якум уровня истифода бурдем. Мо бояд аниқ гӯем ки кадом ноутбукро тайёр кун. Ва тайёр бояд кунад. зеҳни сунъӣ ки чорум уровня, панҷум уровня ва пеш аз шумо медонад ки чӣ мехоҳед, шумо кадом ноутбукро мехоҳед, худаш тавсия медиҳад. Шумо ноутбуки HP-ро мехоҳед ё ки Dell-ро мехоҳед. Барое ки медонад ки шумо HP ё Dell маъқул аст бисёртар. Ин ҳамин зеҳни сунъӣ ки чорум категория уровня. ва ҳозир мо дар фақат якум. зеҳни сунъӣ на ба фикри шумо инсонро танбал карда метавонад. Зеро ки пеш масалан фарз кардем мо мешиштем, менавистем ягон дар сомонаи чи дар ҳамон Instagram, дар ҳамон Facebook, TikTok ва дигар мо менавистем ки агар акс мемодем, мо имрӯз дар фалон ҷоем, бо дӯстон бо ҷамъ омадаем барои масалан як чорабиниро баргузор кунем. Айни замон дар Telegram аллакай мегӯи текст тайёр кун ё ки ба ман матн тайёр кун, аллакай як гуна мебинӣ матна тайёр аст. пеш аз зеҳни сунъӣ моро танбал кардагӣ дар назари ман ин телефонои мобилие. ҳозир зеҳни сунъӣ бо оянда намедонам чӣ мешавад, вале гуфта мехоҳам ки фарқияте ки бисёр кас пурсиданатон мумкин ки ҳозир аз мо чӣ хел зеҳни сунъӣ мефаҳмад ки ман кадом ноутбукро нағз мебинам. Бале. дар телефонои шумо фарз кардем як бор дар Google нависем ки ручка харида мехоҳам. Дигар тамом ручка барои байни 3 рӯз ба дар Instagram, дар YouTube, YouTube мо дар реклама нест дар Тоҷикистон, Instagram, Facebook, дигар интернет сомоноба шуморо ручкаро пеш карда мегирад. Мазарат мехоҳам гапатонро буридам. Рӯз 1-2 сол пеш ҳамин гуна ҳолат буд, ки 1 сол дайдам нестани ки дар телефон наздам буд ва суҳбат мекардам, як нафареро суроғ мекардам. дар ҷустуҷӯи нафаре будам, ному насабашро телефон истифода набурдам, ному насабашро бо дӯстам гап задам ва баъдан дар Facebook мебинам ки баромад як бора шояд ки шумо дӯст бошед. Бале. Facebook бисёре аз мо як фикран гӯш карда истодан. Facebook интеллектуальный поиск дорад, функсияи интеллектуальный поиск ва ям уже зеҳни сунъӣ ки мо навоз фаҳмидем, Facebook, Instagram 10 сол пеш дар худаш вай кардага. Ҳар вақте ки шумо дар телефоно обновление мекунед, ин аҳамиятеро унҷа ба наменависад чиро обновид кардаиста Facebook, Instagram. Ба забони тоҷикӣ, ба забони урусӣ ва англисӣ навистаиста ки we trying to update your interest, то есть ваши интересы мы хотим обновлять, и Facebook думает только о вас. Instagram тоже ҳамин менависад, лекин намегӯяд чиро шумо ба обновид кардаиста. Ин ҳар вақте ки искусственный интеллект функсияе ки нав пайдо шудааста, обычно ҳозир шумо ин бародар дар Facebook шумо нест, лекин як бор занг задед ҳамин бародар ба Facebook ҳамира IP-тона як ҷоя дида, геолокациятона як ҷоя дида, чанга присутствует кардагин дида, искусственный интеллект шумо пешниҳод мекунад ки возможно вы знакомы с ним. ба соҳибкори тоҷики аллакай ба раванди шаклгирии рақамӣ қадам гузошта истоданд, вале ҳанӯз ба он на он қадар дилпурна ҳаракат мекунанд ки пеш мераванд. се тавсияи шумо? Аниқ фаҳмидани ба куҷо сарф кардаиста пули худро, назорат кардани бизнеси худашро ва ҳамчун профессионал гуфта метавонам аз ҷиҳати компютерӣ аз замона ақиб намондан. қадам гузоштан бо замон. Бале. Ин барои давлати хидмат, барои худи тиҷоратчиё баҳогузорӣ нағз мешавад барои тиҷоратчиё, барои ин ки як ҷоба наистанд, пеш раванд. Лекин ҳамчун бародар, ҳамчун берӯз, ҳамчун додарашон, акашон, бародарашон гуфта метавонам ки роҳ афтода нашаванд ва фақат пеш раванд. Берӯҷон дар фарҷами суҳбат ҳамон гуфтанӣ ҳастам, аз дидоратон беният шод будам, худам муддати чанд надида будам шуморо, суҳбат ҳам кардем. Ташаккури зиёд ки имрӯз дар подкасти мо ҳузур доштед ва маълумоти бештарро мо аз бародарон Беҳрӯз пайдо кардем. Ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо, пирӯзӣ ва саломатиро ният дорам.
ташаккури зиёд беруҷон. дӯстони азиз, подкастҳо бо дастгирии барномаи бонки аврупои таҷдид ва рушди машваратҳо барои тиҷорати хурд дар тоҷикистон омода шудааст. барнома аз ҷониби ҳукуматҳои швейтсария ва ҷопон тавассути фонди тиҷорати хурди батр ки аз ҷониби италия, корея, люксембург, норвегия, ҳукумати швейтсария, шветсия, иёлоти муттаҳидаи амрико, фонди ҳамкориҳои техникии тиҷоратии Тайван маблағгузорӣ карда мешавад ва дастгирӣ ёфтааст. ақидаҳои мусоҳибон метавонанд бо ақидаҳои донорон мувофиқат накунанд. Бизнес-среда.